ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Ана шумо қарор дорем дар канали Савдо ТЖ. имрӯз 11 июни соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 125 сомонӣ, 1000 рубл 125 сомонӣ дар ҳамин числа. дӯстони азиз, дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагием. ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем. марҳамат, шумо то охири видеора тамошо кунед. ва форатон ки ай ҳамин канали ма ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, бардруи азиз апашко уқа вақт шуморо намегирен, не поён да кнопкаи подписатсия ҳамура биҷхен ки мисол ма видеои нав дар YouTube мондам, телефони шумо да мерава. Ана ака мерем остуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардруи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин. дӯстони азиз, и яка мақсад хеле шид ки да ҳамин кор дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардруи азиз гарени арзон шудагиай. фақат шумо бардруи азиз ҳамин рақамҳо да занг бизанен, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарени арзон шудаги дӯстони азиз занг бизанем, мегӯян ки номероро ай канали Савдо ТЖ гирифтам, ба шумо скидка мекуна. бардруи азиз, мегзарем ба якум квартираи фурӯшии имрӯза. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина Ленинский район, деҳаи Мавҷ радиостансия, наздики чойхона. ай бозори Саховат 5 километр дурай, ба мошин 25 минута раҳай. доми 5 этажай духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 52 квадратай, ремонташ навай, мақсадоли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. овсвеч доимӣ ҳастай, ҳуҷҷато шартномай, не ки мисол рӯзҳои наздик техпаспорташ тайёр мешидай. дигар вариантошам ҳастай дӯстони азиз, мақсад нами квартираро дора, бо дигар хел квартираҳои арзонам дора. номерои телефонаш да мисол занг мезанен ва бардруи азиз қарзам мешава, мега 70% ана пешпардохт мекунен, мондагиша баъд меспорен. ана қарзам мешава дӯстони азиз, хеле гуфтем 70% мисол пешпардохт мекунен, мондагиша баъд. бардруи азиз, нархи квартира 280 000 сомон, дигар хел вариантҳорам доранд. марҳамат, занг бизанен. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, наздики бозори Ҳоҷи Шариф. бинои дуошёнай, дию мошиёнаша ба савдо мондагиянд. бардруи азиз, фаҳмиден? здани де этажай, фақат ҳамин ди этажша мефурӯшанд. се дар хона дора бардруи азиз, ремонташ нав кардагиай, ов свет, мисол ҳамаш ҳастай, ов свет, ҳуҷҷатош 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона дора. ва бардруи азиз, точкашам точкаи зурай, ҳамаи чи наздикай, раи калон, мисол ана бозори Ҳоҷи Шариф, ҳамаи чи наздикай. бардруи азиз, ана дигар хел сурату, дигар хел видеошам дар кор шава, ҳамин рақамҳо дар WhatsAppш бинависен, шумо дароӣ мекуна. бардруи азиз, нархи хонаи фурӯшӣ 700 000 сомонӣ. чӣ хеле гуфтем, здани де этажай, фақат дим этажша мефурӯша. поёнаш мақсад ай дигар касай, дим этажша мефурӯша, се дар хона болодай. нархиш 700 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиям. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанен ё дар WhatsAppш бинависен. бардруи азиз, форатон ки видеои маро бисёри одамо бибинад, дар видео лайк бонен, дар канал подписатсия кунен. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, раҳи Гравзавод, доми 7 этажай. духонага квартира дар 7 этаж қарор дора, 63 квадратни метр будай. ремонти квартира миёнай, ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, раҳи калон, мактаб, бозорча, поликлиника, бозори Корвон наздикай. бардруи азизам, нархи квартирара 400 000 сомонӣ мега. бо камтар савдо мешава. 400 000 сомонӣ. ба пули русӣ 3 167 000 рубл мешидай. номери телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо бардруи азиз WhatsApp ҳам дора. марҳамат, занг бизанен, квартираи арзона аз назди бозори Корвон, раи Гравзавод харидорӣ кунен.
беҳтарин нархе ки бардуи азиз, агар шумо мошин, хона, квартира, магазин ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки ҳамин рақамода танҳо дар WhatsApp-аш мода бинависен. Бардуи азиз, чизе ки реклама дошта бошед, мода бинависен. Баъд я реклама бо хонаҳои бепул, квартираҳои арзон да мегзарем. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбешаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می اومده аз куҷое ки хона ё квартира дар кор комментари ҳамин видеода бинависен. Бардуи азиз, дар кор набоша ягон чи просто бинависен ки беҳтарин видео савдотеҷе. Бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, пешина Сарбан, деҳаи Туятош нависага, деҳаи Туятош. 6 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, ремонташ коробка мебошад, чӣ хеле ки дастурат десен. соҳиби квартира маълумот додае ки ана суроға шаҳри Левакан, деҳаи Туятош да қарор доштай, наздики мактаб мега дар пешай. дӯстони азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 110,000 сомонӣ. хонаи калони хушрубдане ки 110,000 сомонӣ. бардуи азиз, барои маълумоти бештар, харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кофарниён, 4 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонтчам аҷоиб неки мисол ремонтчам фасони хушрӯ. бардуи азиз, свети багати свет. бардуи азиз, соҳиби хона маълумот додае ки хона бо ремонти замонавӣ дора, 3 дар хона кардагӣ, ҳамом, ҳоҷатхона дар Друншай, заминаш иборат аз 4 сотиқ заминае мега, бо савдо мешава. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кофарниҳон. срочно дӯстони азиз, сумаш дар кор будай. нархи хонае ки тамошо кардесен 265,000 сомонӣ. касе харидор бошем, бардуи азиз, срочния бо арзон мекуна. фақат числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақт боша, занг бизанед. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр будай. доми новостройка, квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додае ки ассалому алайкум, ана срочна хонаи фурӯшӣ дар 3 этаж қарор дорад. зуни азиз, ов светш доимӣ ҳастай, срочни зуни азиз, мақсад фурӯшӣ будай. нархи квартира ки тамошо кардесен 241,000 сомонӣ. квартира дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. зуни азиз, нархеш чӣ хеле гуфтем, 241,000 сомонӣ. номерош номерои тоҷикистонай. касе харидори аниқ бошен, марҳамат числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонед ки занг бизанед, квартираи арзона харидорӣ кунед. бардуи азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Саудотеҷе, як дона лайки бепала биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. бадруи азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 1 микрорайон. Якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 37 квадратни метр будай. доми новостройка, квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додае ки срочно дар 1 микрорайон, якхонага 1 этаж, 37 квадрат. ана ремонташ нав. бардруи азиз, явра ремонти фасон кардагӣ, кухни гарнитур доштай, кондитсионер доштай. зуни азиз, мақсад ҳамаи шароитош қатъияйда. коврикам дорад. зуни азиз, термос, мисол ҳамаи шароитош, мисол бидрови зиндагӣ ки документош 100%. нархи квартире ки тамошо кардесен дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда,
242,000 сомонӣ. бовар ки пул боша ҳозир мехаридамаш. бисёри бардуро ай Россия ай Тоҷикистон гуфтабуданд ки ягон квартираи арзон ай шаҳри Бохтар монен, яъне ки ай Қурғонтепа. Марҳамат гӯш кинед. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Тец. Як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратни метр будай. Доми новостройка квартира ремонти нав кардаги чӣ хеле дастурат десен, ремонташ нави фасон. Соҳиби квартира бисёр маълумот даги нест, фақат навистагие ки ана дар 1 этаж 30 квадрат зуни азиз. Нархш 280,000 сомонӣ. Дар кӯчаи Тец будай шаҳри Бохтар. нархш чӣ хеле гуфтем 280,000 сомонӣ. Харидорӣ аниқ бардуи азиз ана числаи видеоро нигоҳ кинед, барвақтар боша, метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кинед. хаанам хеле бардуи азиз апашкаҳои бад навори хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ аст ки ҷое ки мисол ана чизе ки арзонтар хона ё квартираи арзонтарро ремонт кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ва якта нархҳошона гуфтем. фикр мекунем ки хеле нархҳои соз буд бардуи азиз. Барои пешравии мо мисол як дона лайки бепала биҷиқен, ҳамин видео паҳн шава, ягон бародари бехона соҳиби хона шава, бисёр кори хуб мешава. бардуи азиз, ягон каси мошин, хона, квартира, ягон реклама барои фурӯш мисол дошта бошен, ҳамин рақамҳои десен дар экран таванҳо дар WhatsApp шумо даравон кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. дастгирра фаромӯш накунед инсони азиз, то видеоҳои оянда худованд мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.